ба барномаи хабарии радио Озодӣ хуш омадед. Ман Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи имрӯз 18 феврал ин мавзӯъро дорем. қазияи пурсарусадои ҷилавгирӣ аз қочоқи 90 кило тилло дар фурудгоҳи Душанбе. Се корманди хадамоти гумрук боздошт шуданд. бояд андоз супоранд. Дар Тоҷикистон рӯйхати блогерон ва овозхонҳое тартиб ёфтааст, ки бояд аз даромадҳои шабакаҳои иҷтимоияшон молиёт пардозанд. ва сокинони деҳаи Шоҳбикаи ноҳияи Восеъ ба ваъдаҳои таъмиру бозсозии пули фурӯрехта, ки камаш 2 нафарро маҷбур кардааст, бо шубҳа менигаранд. 2 нафар намиҷа галчида ҷой 2 нафар як вакила кард ҳарой халқи ами инами гузар дорад ҳеҷ ка амният наметавонад кишлоқ. хадамоти гумруки Тоҷикистон даст доштани кормандонашро дар қочоқи миқдори зиёди тилло ва асъори хориҷӣ шарҳ дод. гурӯҳи қочоқбароне, ки тирамоҳи соли гузашта дар фурудгоҳи Душанбе боздошт шуда буданд, талош доштанд даҳҳо кило тилло ва миллионҳо долларро ба хориҷи кишвар интиқол бидиҳанд. ин қазия бори дигар номи хадамоти гумруки Тоҷикистонро дар сархати расонаҳо гузошт. имрӯз хабарнигорон дар нишасти матбуотӣ аз масъулони хадамоти гумрук дар ин бора тавзеҳот хостанд. Амриддин Олимов ва Алишер Зарифӣ бо тафсилоти бештар. Се корманди хадамоти гумруки Тоҷикистон дар робита ба талоши интиқоли 90 килограмм тилло ва ҳудуди 15 миллион доллари амрикоӣ аз Тоҷикистон ба хориҷ аз кишвар боздошт шуданд. аз интиқоли ин миқдор тилло ва маблағ дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе моҳи ноябри соли гузашта ҷилавгирӣ карда шуд. Раҳмоналӣ Раҳимзода, як масъули хадамоти гумруки Тоҷикистон, рӯзи 18 феврал дар нишасти хабарӣ гуфт: моҳи ноябри соли гузашта як гурӯҳ талош карданд, ки ин миқдор тилло ва пулро аз Афғонистон тариқи Тоҷикистон ба шаҳри Дубаи Эмороти Муттаҳидаи Араб интиқол диҳанд. ба гуфтаи ӯ, се корманди хадамоти гумрукӣ дар гузаргоҳи Панҷи Поён кор мекарданд барои дуруст наомӯхтани ҳуҷҷатҳо ва хунукназарӣ муттаҳам мешаванд. ӯ афзуд, ки дар маҷмӯъ 7 шаҳрванди Тоҷикистон дар ин робита боздошт шуданд ва парвандаи онҳоро Додситонии кулли Тоҷикистон тафтиш мекунад. дар маҷмӯъ дар соли гузашта 11 корманди ин ниҳод даст ба ҷиноятҳои гуногун заданд. ба қавли намояндагони хадамоти гумруки Тоҷикистон, ин омор нисбат ба як соли пеш 13 ҳолат камтар аст, аммо таҳлилгарон ба ин оморҳо чандон боварӣ надоранд ва мегӯянд дар ин сохтор кормандонашон ба ҷиноятҳои бештар даст мезананд. дар нишасти хадамоти гумрук ҳамчунин гуфта шуд, пандемияи COVID-19 ба даромадҳои гумрукӣ таъсири манфӣ расонидааст. тибқи иттилои ин ниҳод, дар соли сипаришуда воридоти мол ба Тоҷикистон беш аз 3 миллиард долларро ташкил медиҳад, ки ин омор дар муқоиса ба як соли пеш беш аз 190 миллион доллар кам аст. бинандагони азиз, гузориши ботафсили ҳамкорони мо аз ҷарони нишасти хадамоти гумрукро метавонед дар вебсайти Радио Озодӣ тамошо кунед. кумитаи андози Тоҷикистон мегӯяд, дар як соли гузашта қарздорӣ аз андоз афзоиш ёфта ба 330 миллион сомонӣ баробар шудааст. Нусратулло Давлатзода, раиси ниҳод, зимни нишасти хабарӣ имрӯз 10 гонаи корхонаву ширкатҳои бузурги қарздорон ном бурд. дар ин феҳрист аз ҷумла Тоҷиктелеком, нирӯгоҳҳои Роғуну Сангтуда ва ширкати Талко шомиланд. дар айни замон кумита рӯйхати блогерон ва овозхонҳои тоҷикиро тартиб додааст, ки минбаъд бояд аз даромади шабакаҳои иҷтимоияшон андоз супоранд. ҷузъиёт дар гузориши Сарвинӯзи Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло. мақомоти андози Тоҷикистон гуфтанд, бояд блогерҳои тоҷик то 1 апрел ба ин ниҳод дар бораи фаъолияташон эъломия пешниҳод кунанд. дар акси ҳол нисбаташон чораандешӣ мешавад. масъулини ин кумита рӯзи 18 феврал зимни нишасти хабарӣ гуфтанд, кормандони ниҳод аллакай фаъолияти блогерҳоро дар Тоҷикистон омӯхтаву ба хулоса омаданд, ки онҳоро метавон ба рӯйхати андозсупорандагон шомил кард. طبق تحلیل‌های کمیته فعالیت 29 شبکه آشکار شده است که شماره تماشابینان آن از 3 تا 19 میلیون است. این یک بلاگر را دخل ندارد. این تمام شخصان واقعی که درآمد میگیرند دخل دارد. وابسته به همین علاقه ما خطا نکنم زیاده از 4 تا اونها علاقه در مقامات انداز خودشون رو به صفتی صاحبکار به قید گرفته هستند و چاره‌جویی در این داماده چیزی معمولی است و دیگه خیلی قبول کرده نشود. به این ترتیب کمیته اندازی تاجیکستان روی خط فعالترین بلاگرهای تاجیکستان را پیشنهاد کرد که میان آنها کانال‌های بلاگران بهروز زیوارов، رافائیل گولوف، آرزو ایسویف، دلوار سفرов و آوازخوان‌ها شبنم سوریا، فرزانه خوشید، نیگینا امونقلووا و زلیخا محمدشویeva شاملند.
бар асоси ин феҳрист ҷойи якумро канали тамошо мегирад ки 867 000 обуначӣ дошта теъдоди умумии тамошои наворҳои ин канал 430 миллион будааст. дар ҷойи дуввум шабакаи территория юмора омадааст ки ҳудуди 67 000 ҳамванд ва 9 миллион тамошобин дорад. ҷойи севум лоиҳаи дугонаҳо бо 19 миллион тамошобин, ҷойи чорум имшаб лайфи Мубориз Усмонов, панҷум канали Орзу Исоев бо 6 миллион теъдоди умумии тамошобинон ҷой гирифтаанд. ситонидани молиёт аз блогерон дар Тоҷикистон бархе аз онҳоеро ки аз Инстаграму Ютуб ва шабакаҳои дигари иҷтимоӣ пул ба даст меоранд нигорон кардааст. аксари лоиҳаҳоро мо ҳамчун кӯмак таҳия мекунем. аз хотире ки ҳамаи мо дар як кишвари на он қадар бузурге зиндагӣ мекунем, бисёри нафарон ҳамдигарро мешиносанд ва хоҳиш мекунанд ки ин ва ё он маҳсулоташонро таблиғ бикунем. мо инро камилан ройгон таҳия мекунем ва маблағе намегирем. ман намедонам дар ин ҳолат аз кадом ҳисоб ба кумита бояд андоз супорем. бархе дигар аз тасмими кумита розӣ ҳастанд. бо мо суҳбат карданд ва пурсиданд ки аз кадом ҳисоб мо даромад дорем, аз ютуб ва ё инстаграм, ва мо фаҳмонданд ки ҳар шаҳрванде ки даромад дорад бояд ба давлат андоз супорад. ман фикр мекунам ки ин дуруст аст. 70% даромади буҷаи Тоҷикистон аз ҳисоби андоз ё молиёт аст. ба фарқ аз пеш имсол хароҷоти буҷаи кишвар 140 миллион доллар афзоиш ёфт. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. ҳоло дар бораи як пули вайроншудае дар ноҳияи Вусе мегӯем ки 2 сол боз ба ҳоли худ гузошта шудааст. баъди он ки навори афтодани сокинон аз ин пул дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба гардиш даромад, мақомот ба он таваҷҷӯҳ карданд. вале то ҳанӯз корҳои таъмирӣ дар ин пул оғоз нашудааст ва мардуми деҳ низ ба ваъдаҳои мақомот бо шубҳа менигаранд. маҳмудҷон раҳматзода гузориш медиҳад. ин пул дар деҳаи шоҳбикаи ноҳияи Восе 2 соли пеш ба ин ҳол гирифтор шудааст. дар ин 2 сол 2 нафар афтода дасту панҷаашон шикастааст, аммо дар ин 2 сол мақомот барои таъмири он иқдом накардааст. навори афтодани ин дучархасавор 19 январ дар саҳифаи шабакаҳои иҷтимоии радиои Озодӣ нашр шуд. баъди нашри навор Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон ин наворро тамошо карда ба он вокуниш мекунад. ба расонаи ахборӣ ки аз ноҳияи Восе бачаҳо дар фейсбук пардохтанд, як кӯприки шикастае ки велосипедиро мероду меғалтатад онҷа. ҳамун лаҳзаи худаш ҳам раиси ноҳия ҳам дигар дигар ёфтам. баъд бо баъзи агентҳои худам ки пурсидам ки чанд моҳ босон бекор истода будааст, шикастагӣ истода аст онҷа. баъд ҳам гапҳои вазина гуфтем ки охир ман ҳамрӯз масалан баррасӣ кардем, ҳам идораи роҳи минтақӣ дофтем. наҳоят ки плита мондан ҳамин кори мушкил аст. вокуниши раиси вилоят ва дастури ӯ идораи роҳсозӣ ва раиси ноҳияро маҷбур кардааст то аз ин пул дидан кунад. соли 2019 як мошини боркаши кам аз ин пулро вайрон мекунад. мақомот ин мошинро 5000 сомонӣ ҷарима мекунад, вале пул ҳамоно бетаъмир мемонад. Қурбон Ҳикматуллоев раиси идораи роҳсозии ноҳияи Восе гуфт ки таъмири ин пул лоиҳа шуда ба маблағи 1 миллион 128 ҳазор сомонӣ таъмир мешавад. як плита арзи 6000 мо барқарор кардем ҷое ки мушкастада. ӯ ин таъмир дигаше ӯ нисбат ки мо савол бисёр шуд, куприк лоиҳа кардаги 1 миллион 828 ҳазор сомон зарфу барои таъмири куприк. ав масъалаи кӯприктон ака ба 5000 сомон акаҷону таъмир намешава. ӯ сабаб ӯ буд ки бори ва аз мин қади гузаштагӣ. бори ва аз мин қади гузашт, кӯприк ай сабаби кӯҳна буданаш дониста ам хе гузашта. ҳоло ба болои ин пул мошин намегузарад. мошинҳо то назди пул омада вориди деҳот намешаванд. сокиноне ки дар ин деҳот мошин доранд барои расидан то хона аз роҳҳои деҳаҳои ҳамсоя истифода мебаранд. қурбоной Ахмедова сокини деҳаи шоҳбикаи Восе аз он шикоят кард ки ба деҳаи онҳо касе эътибор намедиҳад. ин кӯприк як бачам бугум ки як сол зиёд вайрон аст. ягон таъмир наметад. чанд расум ҷамъ кан ягон таъмиятш надоданд. ин ҳами хиловат 2 нафар намиҷа ғалтидагия 2 нафар. як вакила кайд ҳарвои халқи ҳами инами гузар дора. ҳеҷ таъмия наметаи қишлоқа. вай муваққатан вай ман кардаги ҳастем. самқати коро рафта аз тарафи корхонаи нигоҳдори роҳҳо коро рафтаистанд. мо рӯзҳои наздида мумкин масъаларо ҳаллу фасл мекунем. ҳукумати Восе ва идораи роҳсозиаш дар ҳоли барои таъмири пул дасту панҷа нарм карданд. раиси вилоят ба он вокуниш карда барои бозсозиаш дастур дод.
ҳарчанд масъулин дар восе ваъда карданд ки пул таъмир мешавад, аммо дақиқ нагуфтанд ки корро кай оғоз мекунанд. сокинон ҳам ба ин ваъда ба шубҳа менигаранд. мегӯянд ки таъмири пуле ки бояд пеш аз афтодани чанд нафар анҷом мешуд, аммо нашуд, чун чунин ваъдаҳои босозии пулро аз соли 2019 чандин бор шунидаанд. мақомоти тандурустии вилояти суғд бо гузашти тақрибан 1 сол аз хуруҷи бемории коронавирус гузориши радиои озодиро дар бораи нахустин ҳолати гирифторӣ ба ҳамагирии COVID-19 дар як ноҳияи ҳаммарзи Қирғизистон тасдиқ намуданд. аввали моҳи апрели соли гузашта радиои озодӣ ба карантин гирифта шудани 11 корманди беморхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов пас аз фавти марди 60-соларо хабар дода буд. он замон намояндагони вазорати тандурустӣ хабари бо коронавирус рабт доштани ин рӯйдодҳоро рад карданд. Фарзон Муҳаммадӣ мавзӯъро идома медиҳад. мақомоти тандурустии вилояти суғд бо гузашти тақрибан 1 сол аз хуруҷи бемории коронавирус нахустин ҳолатҳои гирифторӣ ба COVID-19 дар шаҳру ноҳияҳои шимоли кишварро номбар карданд ва гуфтанд бори аввал дар охири моҳи апрел 7 ҳолат дар ноҳияи Ҷабор Расулов ва 3 мавриди дигар дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд ва Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шуд. Фаррух Мақсудзода раҳбари ин ниҳод ба саволи рӯзноманигорон ки чаро он вақт ин хабари расонаҳоро тасдиқ накард низ шарҳ дод. мо аломатҳои ҳамин беморӣ буд ки мо инҳои гирифта карантин ба беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд бистарӣ кунонидем. вақте ки мо анализашонро гирифта таҳлилҳоро ба Душанбе супордем, он вақто мо таҳлилгоҳ надоштем оиди ҳамин ковид, баъд тасдиқ шуда омада. аз замони эътирофи мавҷудияти ин бемории ҳамагир бино ба хабари расмӣ соли гузашта 4392 сокини вилояти суғд ба бемории коронавирус гирифтор шуда ва аз ин шумора 30 кас фавтид. шумори бештари гирифторон ва фавт аз коронавирус дар шаҳри Хуҷанд, Панҷакент, Истаравшан ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва Айнӣ будааст. мақомоти тандурустии суғд дар эълони рақамҳои вобаста ба бемории ҳамагир бо эҳтиёт суҳбат мекунанд ва бинобар ин иддаe ба шаффофияти омор шак доранд. дар ҳамин ҳол афзоиши илтиҳоби шушро тасдиқ карданд, вале шумори фавтидагони ин навъи бемориро нагуфтанд. баъз ман шумо мегӯям ҳама сола қариб аз 13 соли 2019 агар қариб 13 000 буд, дар соли 2020 бошуда қариб 19 000 илтиҳобҳои шуш дар ҳам сатҳи катсу ҳам госпиталӣ ба қайд гирифта шудааст. вазорати тандурустии Тоҷикистон аз оғози имсол пайҳам дар бораи сабт нашудани сирояти коронавирус хабар медиҳад, вале дар ҷомеа шубҳаҳо ба омори расмӣ ҳамчунон боқист, чун ба қавли баъзе аз сокинону коршиносон мақомот аз аввал дар бораи сирояти беморӣ, шумораи мубталоён ва талафот аз он шаффофу ошкор набуданд. ҳамин ба дори намеёвад, то ҳамин хавфӣ намешавад. خودر همش خواطر من حسدش برادم منم خواطر کوچه به نمی برام. ба намунаи мисол ба иттилои раёсати тандурустӣ дар шаҳри Истиқлол 7 маврид гирифторӣ ба COVID-19 ва як фавт дар соли 2020 расман сабт шудааст. вале аз ҳукумати ин шаҳр дар нишасти хабарӣ гуфтанд соли гузашта ковид набуд ва илтиҳоби шуш афзуд. طبق اطلاع رسمی در تاجیکستان از آخر ماه اپریل سال 2020 تا آغاز امسال 13308 کس به بیماری همگیر مبتلا شده 90 نفر فوتیدند. آمار غیر رسمی بیماران و تلفات از کرونا را در تاجیکستان بیشتر از این می‌دانند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. بینندگان عزیز، فرصتی که در اختیار داشتیم با همین مطلب به پایان میرسد و اخباری از این بیشتر را چون همیشه شما عزیزان میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org بخوانید و ما همچنین همه روزه نوارها را در صفحه خود در آزادی ویدیو یوتیوب میگذاریم، میتونید آنجا در آمده تماشا کنید. یادتون نرود فردا باز با خبرهای نو شما را منتظر خواهیم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدارتون.